салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instafaceро бо ҷадидтарин хабарҳои шоу-бизнеси тоҷик манзуратон месозем. Дар студия ҳастам ман Меҳроншоҳ Усмонзода. Зулайхо Маҳмадшоеvaро то имрӯз ҳамчун ҳунарманд мешинохтед, аммо ӯ қадам ба пешаи нав гузошт. Чӣ гуфта пурсида истодаед? Ин ситораи пурҷулӯи самои эстрадаи тоҷик рӯзи 12 май соати 18 дар шаҳри Душанбе аввалин мағозаи худро мекушояд. дар ин бора худи сароянда зимни суҳбат бо сомонаи оила хабар дод. мағозаи ман ба куллӣ аз дигарон фарқ дорад, зеро молҳояш босифат буда матоъҳо истеҳсоли кишварҳои Туркия, Дубай ва мамолики пешрафтатарини олам аст, гуфт сароянда. бинандагони азиз, ин ҳанӯз асрори кори ӯ нест, зеро Зулайхо матоеро пешниҳоди мизоҷон карданист ки танҳо бо фармоиши ӯ омода шудааст ва ин навъро аз ягон мағозаи дигар ёфта наметавонед. Матоъ ба таври дастӣ омода шудааст. ҳадафи ифтитоҳи ин мағоза сарфаи вақти занони тоҷик ва пешгирии харҷи беҳудаи онҳост, чун Зулайхо гуфт махсус брендҳоро ба кишвар овардааст, то занҳо онҳоро дар кишвари худамон харидорӣ кунанд. Ин ҳам ҳоло охири кор нест, Зулайхо боз ҳам хушхабарҳои нав дорад. дар давоми ҳамин сол ин бонуи ҳунар талош дорад махсус бренди либосҳои худашро омода намояд. онҳо бо рамз ва исми Зулайхо вориди бозор мешаванд. хизматрасонии баландсифати тиббии мутобиқ ба стандарти байналмилалии GMP дар муассисаи ташхисию табобатии Аҳвар Аҳват. ҷарроҳии умумӣ, эстетикию пластикӣ, педиатрӣ, ҷарроҳии мураккаби чашм ва табобати он. махсусан ҷарроҳии пластикӣ ки сокинон қаблан барои анҷом додани он ба хориҷа сафар мекарданд. бори нахуст дар Тоҷикистон шинонидани мӯи сар танҳо дар муассисаи ташхисию табобатии Аҳвар Аҳват ба роҳ монда шудааст. суроға шаҳри Душанбе, кӯчаи Бохтар 48, назди маркази тиҷоратии Бохтар. телефон барои тамос 372 23 44 44 372 23 33 33. чанд рӯз қабл дар Файзобод осорхона ва нимпайкараи ҳаҷвинигори шинохта Қиёмиддин Чақалов ифтитоҳ шуд. 6 апрел дар саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35 ноҳияи Файзобод нимпайкараи ҳаҷвинигори шинохта ҳунарманди театру синамои тоҷик Қиёмиддин Чақалзода рӯнамоӣ шуда бо иштироки шогирдону устодони мактаб ва масъулини ҳукумати ноҳия парда аз рӯи он бардошта шуд. ҳамчунин дар ин мактаб осорхонае барои ҳунарманд ташкил карда шуд. мактаби мазкур дар зодгоҳи ҳунарманд воқеъ буда соле пеш ба номи Чақалов гузошта шуда буд. дар осорхона аксҳо ва либосҳои Қиёмиддин Чақалов ва осори барои ӯ бахшида шуда ба намоиш гузошта шудаанд. Нигина Амонқулова ва Мадина Ақназарова ду ситораи пурҷулӯи тоҷик баъди фатҳи Тоҷикистон ба Аврупо ба сафар баромаданд. ин ҳунармандони номдор дар Австралия консерт баргузор карданд. барномаҳои консертӣ аз 28 апрел оғоз гардида то 7 май идома ёфт. онҳо 28 апрел дар Мелбурн, 29 дар Сидней ва 5 май дар Аделаида консерт дода, 6 май дар Брисбен ҳунарнамоӣ карданд. 7 май машҳуртарин сарояндагони тоҷик дар Коғи Суруш консерти хайравӣ баргузор карданд. ин барномаи консертӣ ба хотири наҷоти Сулаймон Муҳиддинзода, хурдсоле ки ба бемории нодири генетикӣ гирифтор аст, доир гардид. дар он Ҷаҳонгир Зарипов, Сафар Муҳаммад Рустам, Мубориз Усмонов, Чоршанбе Аловатов ва дигарон иштирок карданд. Зуҳурҷон Сафарзода, роҳбари Суруш Медиа, зимни суҳбат бо сомонаи оила гуфт маблағи ҷамъшуда барои табобати Сулаймони хурдакак дода мешавад. Мубориз Усмонов, ровӣ ва сароянда, дар мавриди чорабинӣ чунин гуфт: ман як бор дигар таъкид мекунам ки ҳар яке мо фарзанд дорем ва ҳеҷ гоҳ намехоҳем ки фарзанди ягон нафари мо бемор шавад. барои ҳамин фикр мекунам ки мардуми тоҷик, халқи тоҷик даста ҷамъона, ватандӯст, фарзанддӯст ҳастанд ва пеш аз ҳама мехоҳам ки ягон нафар фарзанд, ягон нафар бемор нашавад ва ҳар як сомоне ки меравад имрӯз танҳо ба хотири Сулаймон аст. Макс Қосимов гардонандаи маҳфил буд. ин ровии мумтоз низ ба хотири наҷоти Сулаймони хурдакак талош кард.
худи ӯ гуфт: мо якҷо бо ҳунармандон тасмим гирифтем ки ин консерти хайравиро баргузор бикунем ва маблағе ки аз ин консерт ҷамъ мешавад ба даст меояд албатта ки барои дору ва табобати Сулаймон бахшида мешавад ва ҳар нафаре ки ба ин ҷо ба консерт меояд харидорӣ мекунад чипта, ӯ дар ин кори хайр албатта ки саҳмгузор аст ва ман сипоси беандоза мегӯям аз ҳама нафароне ки воқеан ба ин консерт имрӯз омаданд ва ҳаминро мегӯям ки ҳар як амали неки мо бозгашти нек дорад. Корҳои хайрро бояд бештар анҷом дод. Сипос мегӯям барои шумо. чунин барномаҳои хайриявӣ на танҳо дар тоҷикистон барои наҷоти ин кӯдак идома дорад, балки дар давлатҳои хориҷа низ баргузор гардида истодааст. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ аз шоу бизнеси тоҷикӣ манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомонаи оила тиҷӣ ва саҳифаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ намоед.